падарон орзуи футболии худро бо писаронашон бароварда мекунанд ва имрӯз мо футболбозонеро қайд мекунем ки орзуи падари худро амалӣ кардаанд ё карда истодаанд. Биёед аз имрӯза дурахшонтарин бузингар Ҷуд Беллингем шурӯъ мекунем. Падари ӯ Марк Беллингем дар футболи маҳаллӣ бозӣ мекард, вале ҳунараш хело хуб буд. Ҳарчанд хело орзу мекард, вале дар футболи касбӣ бореам баромад накардааст. Ӯ дар баробари машғул шудан ба футбол ҳамчун пулиси минтақаашон кор мекард. Ҷуд бошад дар футболи касбӣ хело барвақт қадам монду. Дар синни 20-солагӣ ӯ аллакай дар топ рейтингҳо ҷой дорад. натиҷаҳояш дар яке аз дастаҳои бузурги Аврупо беист боло меравад. Ӯ бешубҳа орзуи падарашро амалӣ дорад. Нафари дигаре ки бо орзуи падараш кор дорад, ин собиқ ҳамдастаи Ҷуд Эрлинг Холланд аст. Аслан Алф Холланд футболи касбӣ бозӣ кардааст ва ҳатто солҳо дар Премер-лига баромад мекард, аммо барояш даст надод ки боре ҳам ҷоми Премер-лига ва ё дигар ҷомҳоро соҳиб шавад. Ҳамин тариқ аз қаҳрамонии Холланд дар Премер-лига падараш аз ҳама бештар хушҳол гашта буд. Ҳама бозингарон орзуи соҳиби ҷом гаштанро доранд, вале Алфи бо 3 сол дар Манчестер Сити буданаш ҳам инро надида буд. Холланд бошад дар аввалин мавсимаш ҳама рекордҳои имконпазирро шикаст. ҷоми Премер-лига ва требли аврупоӣ. орзуи Алфро Холланд бароварда кард. бозингари Манчестер Юнайтед сабаб шуда буд ки Алф ҷароҳати вазнин бардорад ва дидани оне ки писараш қасдашро мегирад хело хушҳолаш мекунад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. дар Манчестер Юнайтед ҳам бозингаре орзуи падарашро бароварда дорад. гап сари Мейсон Маунт меравад. падараш Тони Маунт футболи кӯчагӣ бозӣ мекард, аммо дар сатҳи касбӣ набаромад. баъдан ӯ сармураббигӣ ҳам дар дастаҳои монанди Ньюпорт ва Ҳаман Таун кардааст. Тони боре ҳам футболи касбӣ бозӣ накард, аммо аз нозукиҳояш писари худро ба хубӣ огаҳ намуд. акнун Мейсон қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо гаштаасту дар яке аз дастаҳои бузурги Англия баромад дорад. боз ба як собиқ бозингари Челси менигарем. Азар ҳам орзуи падарашро бароварда намудааст. падараш ва ҳатто модараш футболбоз буданд, вале онҳо барои кӯдаконашон шуда карьераашонро ба охир расониданд. волидайни онҳо барои тарбияашон аз футбол даст кашиданд ва орзуи онҳоро бояд фарзандонашон бароварда мекарданд. акнун ду писаре ки дар сатҳи баландтарин баромад кардаанду тими миллияшонро намояндагӣ мекарданд, чизе ба ҷуз ифтихор барои волидайнашон намеорад. оиди фахри волидайн ки гуфтем, падари Бекхем ҳам замони баромад карданаш дар Юнайтед хушбахттарин инсон буд. ба гуфтаи худи Бекхем, падараш ин дастаро хело мухлисӣ мекард ва мехост ки писараш онҷо баромад кунад. Бекхем орзуи падарашро бароварда кард ва на танҳо бозингари даста, балки легендаи Юнайтед гашт. номи ӯ қатори Боби Чарлтон дар таърихи даста навишта шудааст. падараш ҳатто аз тарки Юнайтед кардану соли 2003 ба Реал гузаштанаш норозӣ буд. ӯ қайд кардааст ки ба назарам ман писарамро аз даст додам. Реал ки гуфтем бозингари ҷадиди онҳо Эндрик ҳам орзуи падарашро бароварда дорад. падари ӯ Дуглас Соуза ҳамеша мехост ки писараш футболбози касбӣ бошад. ӯ наворҳои Эндрикро дар шабакаҳо паҳн мекард ва диққати дастаҳои бузурги бразилиро ҷалб мекард. ҳамин буд ки Эндрик бозингари Палмерас шуд. бо бастани қарордод бо Реал Мадрид, Эндрик ишора намуд ки орзуи падарашро амалӣ дорад. аслан ин орзуи худашам ҳаст, қатори орзуи оилааш. медонед боз чӣ зеботар аст? падари Дибала Адолфо хушҳол аз он аст ки писараш карьераи зебои футболӣ дорад. ӯ ҳар рӯз 70 майл писарашро ба тамрин бурда баъдан ба хона меовард. падари Дибала орзу мекард ки замоне писараш футболбози касбӣ гардад ва Пауло ин орзуи падарашро ҷумлаи амал пӯшонид. нафари дигаре ки орзуи падарашро бароварда кардааст, ин Тимо Вернер аст. падараш Гунту дар дастаи Штутгарт Кикерс бозӣ мекард, вале на дар сатҳи касбӣ. Тимо ҳам ба дастаи касбии Штутгарт шомил шуду баъдан дар Лейпсиг баромад мекард. баъди ба Челси гузаштанаш ӯ қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо ҳам шуд. Вернер бешубҳа орзуи падарашро монанди Неймар бароварда кард. Неймари калонӣ ҳам дар сатҳи поинӣ футбол бозӣ мекард. орзу мекард ки дар дастаҳои бузург баромад кунад, вале ин чиз амалӣ нашуд. ӯ потенсиали калоне дар писараш диду ӯро ба пеш ҳаракат медод. падар писарро ҳам маслиҳатчӣ шуду ҳам
менеджер. имрӯз неймар бозингаре ба ҳама ошно асту беҳтарин нишонзани мунтахаби бразилия ба ҳисоб меравад. акнун нобиғаи футболро ҳам гуфта мегузарем. криштиану роналдо. падари роналдо ҳарчанд бисёр орзу мекард ки футболбоз бошад, вале бореам барояш даст надода буд. баъдан ӯ орзуе дар дил дошт ки писараш беҳтарини ҷаҳон бошад, пеш аз оне ки соли 2005 чашм аз олам пӯшид. дар қайди ҳаёт ҳам набошад, роналдо барои орзуи падарашро бароварда кардан ҳама корро карда истодааст. ба ҳамин тамом дӯстон, то навори оянда хайр.